як рӯз пеш назди ин дуконҳои фурӯши симкорт чунин орому беодам набуд. сокинон дар талоши аз даст надодани фурсат ва бо нархи арзон харидани симкорт ва сабти ном кардани симкортҳояшон соатҳо навбат мепоиданд. феҳристи навбатдорон дар бархе дуконҳо аз 500 нафар ҳам бештар буд. чизи дигаре ки сокинон имрӯз аз дирӯзу рӯзҳои дигар ба хотир оварданд сӯистифода аз фурсат аз сӯи ширкатҳои мобилӣ буд. ширкатҳои мегафон тоҷикистон ва эълон тоҷикистон ва ҳамаи ширкатҳои масалан симкортфурӯшӣ аз он даврае ки симкарта ки гуфтанд ки симкарта қимат мешавад, он симкартаҳоро ки ба маблағи симкартае ки ба маблағи 10 сомонӣ фурӯхта мешуданд имрӯзо ба маблағи 25 30 35 сомонӣ. оли дирӯз симкарта ҳама арзон 30 сомонӣ буд, имрӯз рафтем пурсидем 35 сомонӣ 40 сомонӣ. фақат ширкати мегафон аз дигарош дарак надод. Инам, например, пеш Сафина да Мегафон компания. Уҷад аввал 10 сум буд сим-карта, шози 20 сим-карта гия 25 сум. Номерой простой. Тарифшам всё включено, который там я ҳафтада 10 сум мегам хеле. тасмим ва эълони саросима ва дар муддати кӯтоҳ боло бурдани қимати симкортҳо ва сабти номи онҳоро мардум иштибоҳӣ ва боиси беназмӣ дар хариду сабти номи симкортҳо унвон мекунанд. баъдан ин чиз мисол агар ба фоидаи бехатарии давлат бошад мо зид нестем, лекин ҳар як чиз ба вай худ қоидау қонуну ва тарзи рафтор дорад. мисол ҳамсоя 1 соат пеш аз тӯй гӯяд ки ман тӯй дорам, тӯй ба биё, шумо чӣ гуна мешавед? дар саросимагӣ ҳафтада на худатона ба вай танзим оварда метавонед, на ягон чиз гирифта бурда тақдим кардан. аз ин лиҳоз ҳар як чиз ба худ муҳлат дорад. сокинон мегӯянд албатта чунин тасмимҳои иштибоҳӣ ҳамеша бар зарар ва зиёни молии мардум тамом мешавад. Я считаю, это поступок необдуманный, конечно. В первую очередь компании думали... ман фикр мекунам ки ин амали мақомот беандешона буд. албатта ширкатҳои мобилӣ дар қадами аввал дар бораи манофеи худ меандешиданд, на дар бораи мардум. ин тасмимро ки ба таъхир гузоштанд ин хуб аст, ба хотире ки мардум зиён набинад. ташаккур ба президентамон. Народ, чтобы не страдал. Вот, все, спасибо нашему президенту. тасмими боло бурдани қимати симкортҳо то 250 сомонӣ аз 1 сентябрро хадамоти алоқа эълон карда буд ва ин пешниҳоди вазорати умури дохилаи тоҷикистон гуфта мешуд. баъдан хадамоти зидди инҳизорӣ ин пешниҳодро дастгирӣ карда ва тавзеҳ медод ки пешниҳоди 4 ширкати пешсафи мобилии тоҷикистон аст. ин боиси саргардонӣ ва навбатпоиҳо дар назди намояндагиҳои ширкатҳо дар тамоми кишвар шуд ва раиси ҷумҳур бо манзури ин тасмимро то 1 январи соли 2019 ба таъхир гузошт.